бай бардорҷонои ман ана тамошо кунед дӯстдорони Mercedes Benz шумо ана ин 212 як класса бинед бардор қаду қоматчаша бинед чӣ хушбак аст ин мошин бардорҷонои ман Корея аст воқеи корейский мегӯям корейка ҳолати беҳтарин кати мотор 3.0 бензин бардороина лабовои антиблик солаш 2010 дор сталинг балонош напанав аст комплектатсияш бисёр хушрӯд аст ҳозир мебинем ки чӣ комплектатсия дорад болошина панорама доштааст беҳтарин ҳолат ба бардорон 122 000 сомон нарх ҳисодан срочни фурӯхтан шуд албатта боз камтар муомилат дорад бардорон херидорӣ бошад марҳамат мотори 6 тагаи 6 цилиндраи 3.0 бензинӣ мешавад бардорон хуб 4 моҳ тонировка доштааст 1 моҳ бардорон ҳуҷҷат доштааст утилизатсияам дорад кожни салон мовоҷид задния багрифам дорад сиденёи ақибашам гарм мекунад волош панорама салони сиёҳ кожаҳош бисёр дар ҳолати хуб бардорон мошинча бисёр свежи аст марҳамат бардорон муомилаи хушрӯ дорад сидени лифт памяти сидени дорад бардорҷонои ман ана боз чӣ дорад кожаҳош бисёр напанав дастаки абагриф сидени бо плюс вентилятсия сидени доштааст бардорон монитор пробегаш 260 000 километр гаштааст пробегаш бардорои ман хеле нормал аст не ки бардорим пробегое ки Корея гаштааст худованд инҷа кам гаштаги мефресимам боз муомила дорад биёед аз номи канали мо гап занед бардорои намина бай гуфта рекламат мефресимам чӣ хел аст на 122 000 сом ба арзанда аст ёни фикротон насед лайк фаромӯша фейсбук канали автодубай о ана бардорҷонои ман бай дӯстдорони Mercedes Benz тамошо кунед шумо ана ин Mercedes сечка бинед бардоро обу адо мекунад одама ба наздикӣ якта фурӯхтагӣ будем аз бачаҳо аз худи бохтар овардаги бан ана инаша нигоҳ кунед бардоро чашмакоша бинед дворникчоша бинед якаш бо кажила шудасе ин бардорои ман AMG пакет нест бампероша просто так задагӣ нестанд бардоро ин оригинал AMG мотори 403 аст бардоро бале мотори 403 AMG тоза мешавад ана 8 цилиндр 8 тага мешавад 8 цилиндра тонировкаи солома ҳуҷҷатош бардоро шашмои дигар бампероша нигоҳ кунед чӣ хуб омадаги аст бардоро нарха 93 000 сомон гуфта ҳисодан боз муомила доштааст херидоро марҳамат солаш 1999 сол мошин чиста немис бардор дискачоша бинед бардор дискои ларзон аз чихели диска аст нигоҳ кунед чӣ хушбак аст комплектатсияш чиста AMG мешавад бардоро 4 оина электропакет бо мебел кардагӣ на салоноша кожни салон салони сиёҳ кожаҳош бисёр дар ҳолати хуб аст бардоро ана ина сечка гӯем мешавад бардоро сиденичоша бинед лифт ана ина таъриф кунед мешавад ана ина 93 000 95 000 монед меарзад охи ин бардоро редки вариант аст коробка албатта автомат D+ мешавад бардоро абагриф сидени дорад двухзони климат контрол дорад 200 000 километр пробег доштааст 93 000 сом мегӯям боз муомила доштааст барои подписчикои автодубай TG бардорои ман марҳамат кунед на қаду қоматаша нигоҳ кунед чӣ хушрак лайка фаромӯш накунед ба тамоми дӯстон равон кунед танед бинем кане ана ин сечкача ки мо чанд та лайк мегирад бардоро боз мошинои навбатӣ аз канали мо интидор салом алейкум бародаро иная мошин омад Camry 1 2005 газ бензин кондиционер кор мекунад Америка буда салони бурун шуд документош Toyota Camry 2010 Amerika 2.5 мотор марҳамат ҳуҷҷатош бу чидаге утилизатсия дора 94 000 сомон марҳамат ина эскагиро бидавен кадоми тамаъхулай балонои нав дискои нав дидесен хушбугии мошина бо проверка кунен баъд бихарен ҳуҷҷатои мошин бу чидаге номерош падарка салон сиёҳ 2010
монитор дора, задний камера, автомат. Нигоҳ кунед. Як кадомида дар кора историяи мошина проверка кунед. Ба соҳибша занг занед. Муомила кунед. 183,000 гаштагиша бародару 94,000 сомон. Лайка фаромӯш накунед. Ассалому алайкум бародаро. Мерседес Галиваги соли 2023, пробег 6000. Тамошо кунед бародаро, мошинча ҳаштади навай гӯя мешавад. Чанд модел шаид 2021-2023. Свети сиёҳ мокри асфалт, свети кабот осмонӣ. Тамошо кунед свети зард, свети сафед. Касе дар кора маърамат бародаро соли 2023 нархиш 158,000 доллар дар Дубай. Бе раҳбарӣ, бе растамошка. Мошин пашти салон айгӯя мешавад. Тамошо кунед. Ассалому алайкум. Toyota Camry 2007 комплектатсияи Dignes. Марамат. Лабовои антиблик, солона тонировка, ҳуҷҷат, утилизатсия дора. Марамат бародаро. Дискои Camry 5. Нархи мошин 107,000 сомон. Ина бача биё. Яташа монда будем, успед накарда, ина бояд тай дигаш. Мотори 2.4 японка. Нигоҳ кунед. Салон кожа, мебел тозаи хушроб. Без ключевой доступ. Монитор, задний камера, 206,000 гаштагиш. Сиденьё лифт. Бародарҷону, ина касида дар кора занг занед, муомила кунед, биёен бинед, проверка кунед, маъқул шуд бигиред. Лайка фаромӯш накунед. 107,000. Салому алайкум бародаро. X5 соли 2022. Тамошо кунед бародаро. Оз короша нишон метиҳам. Мошин вообще кам гаштагиай. Объем мотор 3 6 силиндра бензин. Ина корои мошина бинед бародаро. Бампер хуршидагиай камакак заин ай лаваки фаршам шикастагиай. Тамошо кунед бародаро. ина кори мошин як дар алиш мешава, неҷаи крилош рост меша, задагиш немехае. Салонша нишонтон метем. Мошин чӣ хубӣ дорад ки кам гаштагиай мошин. Кулоб рафтагӣ омадагиай 258 километр. Ина тамошо кунед бародаро. Панорама. Салонуш бежуи. Нархи мошин бародаро 34,000 доллар. Марҳамат бародаро, Е-класс 2009 мотор 3.5 тонировкаш нав кардагиад дурусе рушид, документи 3-4 мо дора, утилизация дора, я нархи гарени мемонем. И мошинаш ку и гарени як акай доктора. Номеро грейд 0101 доктор куҷо мерафт? Қа балниса хона. Ҷура пул дар кора якда срочна. Мату мошин ношушта. Краскаш ягон кор надор бародаро. Просто мошин пири хока. Срочни бад пул дар кора якра. Нигоҳ кунед бачаё ча. Балоно 50%. Мошин гарени барои худаш тиёр кирдига якда пул дар кора. Биёед я нархи дастрас мемонум. Номероро биҷура кайф ки. Мошин мотори 3.5 5 неста бачаё ча. Я нархи гарени мемонум, винкот ча мемонум Америка. Сер бачаё. Люк дора. Нигоҳ ку. Бой ҷош карбони хеле кардага. Шерои наро планшети оригинал калон задага камсанери ях. Пробегшам кама. Ина винкодаш шерои наро. Я бобине машина. Салон кожаи оригинали хича. Нигоҳ кунед бачаҳо. Нарх дри бозор ина ин машино 110-120,000. Не ки ира мо нархи гарени арзон мемонем.
срочно пул дар кораи 90,000 сомон. Биё бо доктория чӣ мегзирата. Марҳамат кунед бародаро. Марҳамат бародаро. Сечка объёмни мошинбозор дем бачаҳо нархҳои дастрас мемонем. Акада срочно пул дар кораи сечка 98 сол камсанер. Документиш нав панавай. Утилам дора. Тонировкаи лабови ақиб шай. Балоно 80%, деталош я бор тов мехрем бародаро мемонем. Лабовош ҷақ дошта я минус. Деталош созай бачаҳо ча. Я нархи гарани мемонем. Биёед стокти мошина проверка кунед, бародарда пул дар кунед. Мотор дуи механика. Нигоҳ кунед. Бародаро нархҳои гарани. Я бор нигоҳ кунед. Документ дора главни бачаҳо классика. Асер камсане, асер надора, камсане дора. 98 пепелош 97 мошин 98. Ина ақибаш мошин снятия ба фикрум. Тайёр. Документош нав. Нархи гӯшку бачиё ча? Нархи гӯшку ки ҷурат нафама. Нархиш 49000 сомон. Ба дав биёи чӣ ке нафама. Сечка объёмни 49000 сомон документдор. Марҳамат бародаро, мошин бозор даем. Ина я 010 легенда. Ямо тонировка дора, утилизация дора, ямо документ дора. Я нархи гарани мемону. Бачаҳои мошинбозор биёед иро бихаред. И хеле нарх фақат мо мемонем. Бачаҳои ёгонан сроч номдем сиёмка ки десемша. Нигоҳ кунед ҷуро. Я нархи гарани ошнод нафама. Я бор тов мехрам деталош нишон метавам. Шер бачаҳо мошин гарани молодёжно кирга бачаҳо расход кирган. Иреби деталош ягон корно дора. Стокти биё мошини қабул кун номеро грейд. Метуни я давернес бигири. 2050 моториш 1.5 паукай инжектор. Нигоҳ кунед ҷуро. 4 дар электропакет. Бачаҳое ки любителои советский планшет. Мошин тайёрай. Шерои наро срочно пул дар кора. Срочно пул дар кора. 13500. Тоҷон биё биги бираша. Камри дӯстдоро марҳаматана. Бозиятаи дигар хушроак Toyota Camry 5 бардаро. Кузуфи чанд мешавад? Кузуфи 55 мешавад албатта. Мошинча бардаро ҳолати беҳтарин кати. Марҳамат якҷоя тамошо мекунем. Солаш 2017 гуфтаи солаш 16 7 моҳ ё 8 моҳ будаст. Номерчош падарка. Номерошам бисёр хушрӯ. Кузуфоша нигоҳ кунед бардаро. Сип 31 бардарои ман. Мотори 3.5 6 цилиндра кати. Нигоҳ кунед чиха чотка хушроак аст. 2 ё 3 моҳи дига тонировка ҳуҷҷат доштааст бардаро. Нархша срочни на номероша бинед чиха хушроак аст. 0002 будаст дидед. Нархша бардаро срочна 220000 сом барозӣ кардем. Ду глуштеле мешавад. 3.5 бардаро 6 цилиндраш бовар кунед ки беҳтаринанд. Салоноша марҳамат тамошо мекунем. Кузуфоша ягон чӣ кор надорад. Диска балончош дар ҳолати хуб. Марҳаматош салона мебинем. Кожни салон мешавад. Но шторкоша бинед. Шторка дорад на заводской пардачаҳо дорад. баъд бардарон инҷошон лифт дорад бард мултимедия дорад сидени ахибошон лифтдор мегӯянд ахибошон бо шторка дорад бард ахибаш сетаопши шторка мешавад хуб ҳолаташ беҳтарин ҳолат бардаро пробегош равной пробегшам мебинем бисёр не без ключиҳои доступ ба кабинкачош ҷамъ мешавад бо сидени лифт плюс бардаро память сидени ҳам дорад дидед бардарои ман хай винкодаш на европа мешавад бардаро комплектатсияш мисол комплектатсияи хушрӯ безпроводной зарядка мешавад ин ба бардаро лобовоёш спирал она мебельный руль, мультируль, старт стоп, беспроводной зарядка, обогрев сидений, двухзонный климат-контроль. Родной пробегач бошад 180,000 километр гаштаги даст бардаро. Кожоша нигоҳ кунед чӣ хел аст на? Кожошам бад нест бардаро. Инҷа датчик слепих зон дорад бардаро. Ин ҳами қаҷош кор доштааст якта крилош бардаро. Крилош кам таракак қашқача шудагааст. Хулоси гап 220,000 сом срочни боз муомила дорад, боз арзон карда мешавад. چی خیلی است از خیر دارید بای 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 لایک فراموش نکنید تشکر زیاد زحمتتون او انا بردار جنوی من شما تماشا کنید بازی‌های دیگر خوش روک BMW F10 نکی بردار دیده ایستاده چی خیلی که بودیگیتی BMW F90 کردگی بردارو بله F90 سالی ماشینچه ما بردارو 2012 دست نکی خوش روک آمدگی است چوتکا کس بردارو نرخ بهترین کدی بردارو موتور 3 لیتر دیزل 3 لیتر 2 لیتر نه بردارو 3 لیتر دیزل اروپا دست نرخ قریب 170,000 سوم گفته ایستاده گیردن از سببی که حجت نداشته است اوتیلیزاسیا نداشته است نرخش روزی کردیم 149,000 سوم با
нархи беҳтарин аст бардаро. Марҳамат кунед, варианти беҳтарин. Як тадировкача мекунед бардаро, ҳуҷҷатоша мегузаронед, мошинча бардаро роҳат карда акида мегардед. 4 диска балоношам нав, бо дикитошам хушрӯак омадаги. Салон нигоҳ кунед, комплектасияш хушрӯ. Салони ҷигари бардаро, шторкачошам дидед на, кожош дар ҳолати бисёр хуб. Оҳо, ақибошам климат контрол доштааст бардаро, 4-зони климат контрол мешавад. Ба кабинкачаҳои бет мекати бардаро дидед, салонош чихе чотка хушрӯак аст. Наворотоша бинед бардаро, наворотош зур дастнаки. Мошинча тоза Европа аст, ноз зада будааст. Ана режим вождение доштааст, электрчоша хрустални задаги, старт-стоп, пробегаш 160 000 километр гаштаги, кожни рул, мультирул, як танаки рулашам алиш мекунед ки рулаш безиб аст. Аку бародаро рулаш назебидаги аста, барами рула ҳатма алиш кунед, рулои экзани бардаро. Нархша гуфтем 149 000 сомон барои подписчикои автодубай теҷе бардаро. Харидоро бошед, марҳамат кунед. Варианти беҳтарин. Медонед барои чӣ инга гуфтем? Барои ки мотораш мотори беҳтарин аст. 3 литра дизел бардаро, ин мотори шумо бардаро мотори шӯхӣ нест. бардаро ки пурсида истодаги буд Ion S Plus дар кор, электромобил дар кор гуфта. Марҳамат барои шумо ёфтем бардаро. Соли 2025, 2022 не, 23 не, 24 не, 2025 сол будааст. буду шуд бардаро 30 000 километр пробег дорад. Танировка ҳуҷҷатош ҳамаш солома, ҳолаташ беҳтарин аст. 4 диска балончошам на панал бардаро. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯак аст. Запас ходаш хато накунем 480 буд ё 510 буд. Ion S Plus-аш 480, S-Max-аш ба фикрам 510 буда мехелад. Хулас бардаро. Ҳолаташ идеални, мошин гирифтагидан як даст камтара гаштагиам бардаро. Срочни фурӯхта мешудааст. 180 000 хардагӣ мешудааст. 155 000 сомон нарх мондем. боз хушрӯ муомилат дорад. Салон нигоҳ кунед бардаро, чӣ хушрӯак аст. Чихолчошам аст, бо ина панорамошам аст бардаро. дидед як зарад мемонед баъзо бардаро мегардед. Ками кам гардед, муге ягон 400 зиёдтар 450 та мегардед бардаро. ана сидени шуручиной аст бардаро. Пробегиш гуфтем 30 000 километр буду шуд пробег доштааст. инҷа телефон монак дорад, селектор чоша бинед, монитор, задни камера бардаро. салон чошам хушрӯак аст. марҳамат кунед, срочни Ion S Plus аст бардаро. S холи не. S Plus худатон медонед нарху навош чанд пул буд. бози бинед 155 монда истоден, срочни аст. марҳамат кунед, боз хушрӯ муомила мешавад, хушрӯ арзон карда мешавад. биёед аз номи канали автодубай теҷе гап занед. бай аст. бардаро марҳамат, бо диққат тамошо кунед. барои шумо Санта-Фечаи хушрӯак ёфтагиамам. ин Санта-Фе бардаро медонед чӣ хел аст? Дизели не, бензини даст бардаро. Бензини барои ки аксарият мемонем мо дизели аст, бисёриҳо мепурсанд ки якам оба бензиниш дар кор гуфта. Бензиниш наоборот камчин аст. хуб, номерочошам хушрӯак даст. Вагони бардаро соли 2014 пачка аст. Танировка ҳуҷҷат солома 4 балон бардаро, на панал, кулуфош идеални. боз медонед чӣ бардаро? ин 3 қатора аст, Max Cruz аст бардаро. 3 қатора мотор, 3.0 бензин гуфтем. ҳолаташ идеални, комплектасияш буд хеле лимитед будааст. Сафед 3 компонент сеташ 4 ВД бардаро, 4 ВД. барои перевод рафтан, барои кӯб пушта бардаро беҳтарин аст. расходашам бисёр нем ки ягон 10-12 литр бошад. багажош ба фикрам ба кнопка кушода маҳкам мешавад бардаро. безключевой доступ, салон ҳозир мебинем. кожни салон бардаро, салоношам тоза хушрӯак будааст. кожаош кандаги даридагӣ надорад, болош бардаро панорама дорад. сеюм қаторашам нигоҳ кунед бардаро 7 ҷои нишаст дорад. хуб, боз чӣ дорад ҳозир мебинед инҷа? 4 на электро мешавад, албатта сидениш бардаро лифт аст. ана инҷа бо наворотчошам даст бардаро. кожни рул, мультирул, пробегаш бошад бардаро. хуб, пробегаш бардаро 120 000 километр аст. радной пробеги худаш аст. 2-зони климат контрол, задни камерошам аст бардаро. дидед ҳолаташ бай аст. ба гуфти худам бардаро. марҳамат кунед, бардаро ки 3 қатораш ҳамиқдор бисёр мепурсиду, бисёр дар ҷустуҷӯяш ҳастед. ана ин вариант барои шумо. срочна 3 литраи BMW F2 мекуфтаги бародаро. ина бира ай даст нате. 2014 сол мошинчаам хе тайёра карда мегирем, як бор мешӯем, тамом пайровка кунем, мекунем. тамошо кунем. 2014 партаментҳо пеши пашт. фарои ледовски бародаро, дискошам, дискои сиё, резинош. ин мошин абсолютно иншоалло расход намекунед. 4 та безключевой пушту пеш, боковой бетмон задаги. десена мошинча чирк шудаги бародаро бинед. як бор тоза канал мо як бор оша бидем, як бор чиркш ки махмона чақон гирифтем. ақиба тамошо кунем бародаро. 4 та глуште. ина полни тайёра мегум ку иҷора бо сиёҳ кардиан. 520 530 дизел X-Drive 4 та балон хати спойлерчаш ҳамиш хебазе баем. багажаш лифт хати ина тамошо кунем. тагиш тоза ки хушрӯ мошинча бридаги нест.
Yok герметику ҳамаш тозаки хушбу. Далши салона мебинем. Тамошо кунед. Салони сиёҳ, салони багати барои даромади мебелош тозаки хушбу. Ина авагрифои ақиб сепалажени легбакси ақиб болош абинем латаги хушбу кагеда. Люкш дарҷош аст. Марҳамат. Ина чи ошибка дидесен, чи камуди дидесен гавзани бордаро. Неҷаш бордаро ламаёши сиденику аста. Лифти сидени аи тарафаш неҷо ҳамаш тозаки хушбу. Марҳамат. 4 та дар давочик фромӯш накунед. Десе ҳамаш қоидавӣ. Мошинча 360 градуса камераш хатия. Марҳамат. аи тараф мебинем. Ина картои дар ҳамаш тозаки хушбу. Бо неҷара карбон задагиам. Памя сидени, лифти сидени 2014 сол аз тамошка мешавад бордаро. Бо арзончане. Ин рӯшавне чи хеле яна баъзе байкираи дастат куд ях арақ намекунам бордаро. Ёки ях латаги духтагиам. Баъзе бад гирифтаги бо ин машинада. Ана ки пробегиш аса 83000 пробегшам бордаро камай десе. 4 та режим хатия. Эко Pro, Comfort, Sport, Sport Plus хати. тамошо кунед. Экранчаш неҷо ҳама карбон задаги кондитсионер нах ях кардеса короче неҷоша бинед. Камера обзор, автовод, авторучник, Cobra, ина задни камера, 360 градуса камера, black box. Ҳама чиз дора, автостоп. Десе чӣ то намераса? Гавзаи мо таъминш мекунем иншоалло. Ҳамаш қоидавӣ. ҳайф моторро мебинем. Дар кошид гавзаи бордаро. Мошинчаро айдаст натен. Гуфтам ку мегирем иншоалло ягон расход намекунем. Туин турбо мотораш спокойно кор кардеса, намеларзона, овозои лишниам надорад. Саломат боша. Алоха кунед. Ассалому алайкум. Opel Astra ашка бардорҷумо марҳамат. Срочни фурӯхта мешавад мотори 1.4 кати бардор. 1.4 Twin Port даст мотораш бардор. Ина ана солаш 2004 сол даст. 7 моҳ ҳуҷҷат дорад футесадам. 65000 сом нафтесадам. Фтемне 65 не арзон тарвонем. 59000 сом розӣ кардем. Боз муомилат дорад бардор. Ин мошина бардорои ман ба фикрам чанд сол пеш ба хато накунем. Агар вагон гирифта идам мегӯям ки намо як даст гаштагем мошинамо ҳоло ҳам даҷи вагон нафт. Вагон мошин гуфтам чӣ хел мошин вагон ки инамо фалон сол аз вагон гирифтагем неки ҳолаташ бардора ростига вагон ба монанд аст беҳад тозак хушроак аст. Ана дискачош шавне дискачои хушроак аст. Вагоношам на пана ҳолаташ беҳтарин. Ба фикрам ки ягон чиз задагӣ краскам надорад. Агар ягон бамперош краска шудагӣ набошад. Агар салон нигоҳ кунед, салони чор чӣ хел тоза, салонаш латтагӣ тозаки хушроак аст. Солаш бардора 2004 Opel Astra ашко аз соли 2004 23 сол шудана сар кардагӣ аст. То соли 2003 охираш Astra аст, баъд ҷои ашка шудагӣ аст. Боз иҷа савол ба миён меояд ки чӣ хел баъд Opel Astra ҷои соли 2006 гуфта мемонед. мегӯед ки намебелни салон бардора ҳолаташ хушроак аст. вай бардорҷон соли 2006 23 сол ҷои Polsha аст. ё Германия фанда Polski мегӯянд неки дорад во оригинал 2006. Бардора марҳамат ҳолати мошинча беҳтарин срочни 59000 муомилат дорад. Аст дорад. Алеким бародаро, марҳамат тамошо кунед. Hyundai Sonata. Соли мошин 2014, абиё мотор 2.4 гибрид. Америка бародаро, мошин нозада. Винкоча мемонум бародаро бизане бибине проверка кунем. 7-8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, утилизатсия дора. 5-6 литр расход дорам бародаро. Гибридош 100% кор мекуна, гарантияш кати. Кузуфош тоза бародаро, 4 диска балониш нав. Нарушка ягон кор надора. Мошин састаниш гареми зура бародаро. Тамошо кунед мошина. Мошин вагон як даста. ҳолати салонша нишонтон метаем. Марҳамат. ҳолати салони мошин. Чихол кашидаги салониш латта тоза дарини мошин. Безключевой доступ. Дарош электропакет, регулировка боковой. Мултирули двутарафа, монитори Android. 197000 мил пробег дора бародаро мошин. Торпедош тоза, лабаош трешина надора. ина винкоди мошин бародаро. марҳамат бародаро, нархи мошин 99000 сом. салом алейкум бародаро, мошин навбатии мо Volkswagen Passat. соли мошин 2009, абиё мотор D Европа.
марҳамат бародаро тамошо кунед. Мошин утилизатсия танировка дора, ҳуҷҷатҳои солонааш буд шудагия. кузуфҳои мошин тоза бародаро, диска балонош дар ҳолати хуб. тамошо кунед бародаро. ин мошин барои бародарое ки магазин доре бор-мор мекаше сменидам варианти беҳтарин ай бародаро. ҳама тамошо кунед. ҳолати салонаш аз нишонтон метем. ҳолати салони мошин барои ақибиҷ электропакет салониш лата. ин ақибша нигоҳ кунед бародаро. бор-мора мезанед. беҳтарин вариант ай. дарои пеш электропакет регировка боковой ручной сидений. пробегиш 318 000 километр бародаро. коробкаш автомат ай, главни коробка. кондиционериш кор мекунад бародаро. лабавоиш трешина надорад, торпедоиш тоза ай бародарҷоно. нархи мошин бародаро 49 500. марҳамат успед кине харидорӣ кине бародаро. бародаро тамошо кунед. боз як кори тайёри дига кида дар кора. марҳамат. электромобил велмастер. солиш 2020 11 моҳа қариб 21. ширкати раш тақсидай. литсензияш то 2026 5 моҳа буда. ҳуҷҷатҳо ча 4-5 моҳи дига. як одам айш кардагия бародаро, аренда додагиш нест. тоқа худиш ай кардагия, ҳолатш беҳтарина. баъд пробегшам кама 103 000 ҳамқа гаштагия. тоқа худиш гашта. бародаро и тарбуза ҳандалаш падар кард. агар амиз бигиринша электропакет салон кожа бародаро чухол каждага кожош да беҳтарин ҳолат ай. ягон камбудӣ надора. ина бародаро пробегиш 103 000. нарша нархи дастрас мемонем 94 000 сомон охири нарх. фақат ҳаракат кунед, успед кунед бародаро. шансай даст натем. мегирен ай пага кор да мегӯем. دوستان عزیز باز یک ماشین بودجه دیگر برای تاکسیست‌ها номаш велита 6 нархи мошин 99000 бародаро мошина чихе 99000 мегирем 99000 шамети 30000 дигаша дар муддати 2 моҳ 3 моҳ байни хумон бефоиз мақсад шардума мекунем бародарҷоно. соли мошин 2024 ана 430 километр запас худ дора бародарҷоно. ина ду тарафа мултирул дора бародарҷоно. пробеги мошин 1080 1090 километр ҳамин помир ҳай када омадага. ина монитор дора бародарҷоно, падстаканик дора. ана баъд вай ҷои калидмонак ҷанаиш ҷои вай телефон тамемони метиқидай дарун. ина падлакодник бародаро, кожни салоник ба кулли фарқ дора. ай дига электромобило хеле качествои кожаш ба кулли фарқ дора. ина качествои кожа бобин ай пеш мебинем бародарҷоно. ҳолати салони қафоша мебинем. ина задни падлако вай дефлекторам доштаст. ина бародаро багажа шоем мебинем. нигоҳ ки ду одам дар дарунаш баъзур хом мераска мекоша қад мекунӣ, холодильник бор мекунӣ, чизи бор мекунӣ, кондиционер любой чи мебара мақсад. баъд дар комплектиш бародарҷоно ҳоз мо мойка бировардем, гирифтем зарядники 7 киловатта, 7,5 киловатта, пенна, знак, буксировка, ҳамаи чиш дора. ду намуд зарядник дора бародарҷоно. ина касе хоҳишманд желани дора ва автобилол муроҷиат кунем бародаро. мошин дар пеши бозори Балх марҳамат кунен.
салом алейкум дӯстони азиз. Ина нигоҳ ку пешхода дид чӣ хел тормоз кард. Ман ягон кор накардам. Ина почом ина худаш пешход гузашт рафт. ҳозир худаш оборот мегира. Ина почом BYD Yuan App комплектатсияи Smart 2025 фул ай канали автобилол ира танҳо дастрас мекунед. Паласара меқапа меирава датчик слипих зон ҳамаи чӣ дора. Датчик слипих зон, дистроник, радар ҳамаи чӣ дора. 13 та камера дора бародаро. Инамиҷа ина мисол ина мошина инами модела мисол поворотник гирён мекунӣ. Ина парктрони датчик слипих зон гирён поворотник гирён мекунӣ. худаш мисол вай мегира расшод ча мегира мебира. ҳозир ина мисол расшод ҳамидан вай мошин вай дора. ина худаш туғри кард худаш биромад. ина 退出至手动驾 худаш 驶。 тормоз кард. ва ин мошин бе шофёр мерам. о чувоне ба ин мошина куҷо дастрас кунем? ай автобилол ماشین نامه تقام این خودش میره 13 камерага. یعنی اون کارتانش نباز کنی биё тақсим кун. картора овардем навар шо. یه میزه خوب ممکنی میشیده хоб мекунӣ осмонро тамошо мекунӣ. یه اما تونوز کنم ماشین را خودش میکنه датчик дистроник дора, круговой полник, парктроник ҳама чизош мақсад чӣ мекунад. به سرنشین به لوچک خودش ترمز افتاد ماشین چکه ترمز رو پولم نخریده适应巡航， میرم ستفار خیتفار هم را خودش خاله میکنه дистанция пистанция ҳамаро худаш идора گرفت мекунад. کنه از اونا پیش رفته ایده ҳодира би рула худаш тов метра. باباش گذاشتم این گردش پرچه خودش میگرده ҳамаша ина тамошо кунем гардишда нигоҳ ҳама чиш. تکنولوژیا آمده بعدشان بیرم ки мегуфта ки тари чизо миям. نمیازی همه آدم دیده سعی نمیزنش ой одам ози ҳами одам агар лави паласа ҳами буроя ку ҷош даместа. پیشخون میشخون دمیستن خچم ҳама чӣ реагир бад мекунам. имрӯз ӯзем пешход бугзар агар خودش میسته 请控制方向， این خرستین درست ایستاد 请控制方向， برادر таф ки пешход беста бухӯям. اما اینترنت آخر تماشا کنیم من ماشینتون خیلی دوشکر акаҷон من از نمبر آخر تفاهم کردم тамом гап нест гап нест. نام چی هست؟ номум шукриалло акаҷон. خشی درم хоб акаҷон саломат бош. биё карторо тақсим кун. ساز بخونم تکنولوژی